салому алейкум ва раҳматуллоҳ. рӯзи саиди ҷумъа муборак дӯстони азиз. худованд нигоҳбони бошад. хоҳарак ки оз мемонам видеоша хоҳиш мекунем аз ҳар як қадами шумо ба хотири худо ба хотири рӯзи ҷумъа дастгириш кунед. бигоҳи шумо мақсад амо хурдакаке ки сар зардо гирифтагиай иншааллоҳ медонам ки мардуми мо даст ба хайран, ҳама вақт дар бари мардуми ниёзманд ва камбағаланд. алҳамдулиллоҳ. илтимос мекунам ранги дигар видеоам хел бетараф набошед, сарҷамона дастгирӣ мекунем. худо нигоҳбон, раҳмати худо бораи ҳамаи дастгиретон ки ҳама вақт дар бари мардуми мусаммо даст ба хайре. худо аз ҳамаи шумо розӣ бошад иншааллоҳ. чӣ мекунам, боз илтимос видеоро мепартам дастгирӣ кунед. худо нигоҳдор. карташони дар рӯи экран айхчони мондагӣ одамои бовариянд апай сарвиноз иншааллоҳ дар тоҷикистон яки дар таҳти назорати ҳамаи бораи ҳамаи расход ва чӣ мардуме ки ёрдамаш мекунад иншааллоҳ карта партара идея сода. худо нигоҳдор. Салому алейкум бародарони даст бахайр. Чиқадр дестем бибиёи шамо ҷароҳиш наздик шидестай. хело бисарашам тоза шид. илтимос камтар як кӯмак кунед. ҳам фарзанд муаззаз натима. худо хайр кардагитонро ба даргоҳш қабул кунад. амин. салому алейкум бародарои азиз, бародарои даст бахайр. чӣ хеле ки мебинем мо дар назди бибиёи шамо яксола қарор дорем дар беморхона. ҳам бибиёи шамо яксола зарурати ҷарроҳӣ дорад. бародарои азиз, чӣ хеле мебинем дар сари шланг мондагии зардовии сарша тоза кесан тайёрӣ ба ҷарроҳӣ дорад. ҳамин оилашон шароит надоранд. муроҷиати ҳамин модаршон ба мардуми хайрхоҳ. ассалому алейкум бародару хоҳарони мардуми даст бахайр. фарзандам ба ниёз ба сеюм оператсия дорад. мо шароит надорем барои тавобат кардан, оператсияша гузарондан. илтимос аз барои аллоҳ кӯмак кунед. худоҷон кӯмак кардагитонро ба даргоҳш хайр кардагитонро ба даргоҳш қабул кунад. амин. бародарои аз бетараф набошем, ба ан тифлаки бегуноҳ дастгирӣ кунед. худованд хайртонро қабул кунад. худованд ҳамаи шумо розӣ бошад. ҳазор раҳмати калон барои дастгиритон.